дар ҷояш мемонад. Аз дуздӣ, аз сӯхтор, аз гум шудан метарсам. чаро то ҳол сейф надоред? Акнун вақти он расидааст ки дигар аз хавотирӣ халос шавед. сейфи хурди 23 дар 17 сантиметр бо калид ва парол барои ҳуҷҷатҳо, ҷавоҳирот, пул ва ашёи муҳими шумо. 2 системаи муҳофизат, калид ва рақам барои бехатарии ду карата. ҷойи кам мегирад, хурд вале боэътимод. барои хона, офис ва ҳатто сафар идеалӣ. ҳозир фармоиш деҳ, то ҳол дер нашудааст. расонидани зуд, нархи дастрас, бехатарии шумо арзиши бештар дорад. ба ватсаби ман дохил шавед ва сейфатонро интихоб кунед. танҳо бо 350 сомонӣ шумо метавонед дороиҳоятонро муҳофизат кунед. ҳар рӯз метарсам ки ҳуҷҷатҳои муҳими корӣ гум мешаванд. заргариҳоямро дар ҷавони оддӣ нигоҳ медорам. оё бехатар аст? кайҳо буд ки кӯдакам калидаҳоро ёфта бозӣ кард. тамоми хона зери хатар. сафар мекунам, аммо дар дил ҳамеша як ташвиш. оё ҳама чиз